ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳо беҳади бад арзон аст. дӯстони азиз, аз Москва, аз Тоҷикистон равон карда шудааст. дӯстони азиз, пешкаштон мекунем. видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки чӣ хеле мошино хариданем. дӯстони азиз, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшиё ки хона, замин, квартира ё ягон чиз дигар барои реклама кардан дошта бошен, метавонем ки дар номерои WhatsApp ё дар номерои имо роӣ кунем. мо пешкаши харидорон мегардонем, яъне ки рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл баробар аст ба 155 сомони 77 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем дӯстон, агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиста кунед. хеле миннатдор мешавем. мо бошад навор аз сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои арзон бо хабар шавем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Zafira аст. моделои навша, яъне ки Opel Zafira C соли бароишаш 2012 аст. фурӯш бензини холия, объем матрош 1.8 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин аст. дӯстони азиз, полни комплектаксия. дӯстони азиз, кондитсионер дорад, электропакета 4 мултирул аст, обогрев сидения, люку шишагӣ. дӯстони азиз, беҳтарин. мошин задаги пӯшида умуман надорад. 4 та балои навай, полни худ мошин, яъне ки навай. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида сехтон. мошин қарор дар шаҳри Москва дар метро академическида қарор дорад. нархаш 850 000 рубл бо савдо ҳам мешавад. баъд ба мошиное ки дар Россия бошанд алиш мешавад. бо мошинои Hyundai Solaris ё ки Astra-ҷои караван бошад алиш мекунем. гуфтага дар Москва бошад, фақат гуфтага дар Тоҷикистон. рақамҳои яка дар поёни видео тоқа номерош аста, метавонед ки занг занед, дигар маълумотча гирем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F аст. хатчбек аст. соли бароишаш 1995, сӯзишгоҳи бензин, газ дорад, кор мекунад. объем матрош 1.6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 7 моҳ танировка дорад. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат, 4 та балон миёна, хадавой ҳаст. задаги пӯшидагӣ надорад. мошин как надафтагар соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 26 000 сомония бо савдои хубам мекунем. гуфтагар дар пеши капот савдо мешавад ва вариантҳои алишиам дорад. гуфтагар намедонам бо чӣ нагуфтиянд дӯстон. агар шумо харидор бошед ки ягон вариант дошта бошед, метавонед ки дар рақамҳои дар поёни видео бурда метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем. саи мошини фурӯшӣ. саи мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон Mercedes-Benz C-класс аст. соли бароишаш 1997 аст. сӯзишгоҳи бензин, газ дорад, кор мекунад. объем матрош 1.8 литра, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. коробкаш автомат. люкам дорад. дӯстони азиз, балоношам миёна, хадавой кардаги. мошина сарсиянаш беҳтарин гуфтага соҳибуш. мошин дар пойтахт қарор дорад. дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 48 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтага амхе светаш амхе циния. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео. агар кадомитон харидор бошед, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем. лайкотон дариқ надорад. дӯстон лайкотон намонед. чӣ мошине ки дар комментари нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем бар чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон Opel Astra F аст. караван соли бароишаш 1997 сола. сӯзишгоҳиш бензин, газ дорад, кор мекунад. гуфтага соҳибшон. объем матрош 1.6 простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балоношам миёна, хадавой хай кардага. мошин камтар дар хона хоб буд. гуфтага соҳибшон. хай дигар маълумоти пурраша дӯстон худтон мегӯем. фурӯхта мешавад бо нархи 28 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтага мошин дар Душанбе қарор дорад. кадомитон агар харидор ягон вариант дошта бошед, рақамошон дар поёни видео метавонед, дигар маълумоти пурраша гирем. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон ВАЗ 2101 молодёжни, яъне ки советский мошина аст. соли бароишаш 1990 аст. сӯзишгоҳи бензин, газ дорад, кор мекунад. объем матрош 1.5 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та трезош бо пулт ва дарошам ҳамин хелбуи мешавад. гуфтага соҳибуш ҳуҷҷатош бучидаги. газ, бензин 100% кор мекунад. мошин дар Душанбе аст. дар момент нархаш 7 000 сомония. хай рақамошон дар поёни видео дӯстон. агар арзон кардан хоҳед, худтон занг мезанед, дигар маълумоти пурраша мегиред. марҳамат.
мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Шашум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дӯстдорони Lada Priora аст. Соли бароишуш 2009 аст. Фурӯш бензини холияи объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 100% дискҳои 15 яъне ки баллонои 15 даги аст. Баллонош 4 навай хадавой дорад. Дигар маълумоти пураш ахтор мегирем дӯстон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 26500 сомония бо савдо ҳам мешавад. гуфтаги арзон ҳам мекунем ва вариантҳои алишия ҳам дорад. ягон вариант дошта бошед метавонем ки дар рақамошон пешниҳод кунем. дӯстони азиз мебошад навора давом медиҳем. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A. дӯстони азиз соли бароишуш 1994 аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтагаи соҳибшон. хай дигар маълумотша бо телефон занг занем гуфтагаи мефаҳмон. фақат одамои харидори аниқ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 15000 сомония. дӯстони азиз агар кадоме метавонед харидор бошед мошин беҳади баъд арзона яъне ки камбудишам нагуфтиян. хитон дигар маълумотша мегиред. рақамошон дар поёни видео занг занед. дигар маълумотша дӯстон хитон гиред. ҳамин видеонаводи моро агар имконият бошад дар имотон падилиса кунед то охирша тамошо кунед. мошини арзонам вале бо ҳаста. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаштум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз мошини советский аст. москвич 2140 аст. соли бароишуш 1986 аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. гуфтагаи соҳибшон объем мотораш 4 литраи коробкаш механикаи мошин состояниш беҳтарин аст. гуфтаги дар ҳолати хуби техникаи маълумот чарои кардагӣ нестанд. дар шаҳри хуҷанд қарор дорад мошин ҳозира шуда. нархаш 5500 сомония бо камтар дигам арзон мекунам. дӯстони азиз рақамошон дар поёни видео агар кадом метавонед харидор бошед. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. метавонед ки дигар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Daewoo Matiz аст. соли бароишуш 1998 аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1 литри простоя камасраф коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. гуфтагаи соҳибшон мошина тоқа якта мусафир ҳайд кардаги гуфтаги якта дед яъне ки падарашон ҳайд кардаги буда. мошина дигар ягон молодёжни ҳайд кардаги нест. мошин фақат дар дуни шаҳр гаштаги соҳибшон фаҳмода мода. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 13000 сомония бо камтар дигам савдо мешавад. беҳуда занг назанам. гуфтаги соҳибшон кадоми харидори аниқай. дигар маълумотша мефаҳмонам. мошин дар шаҳри Душанбе. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Hyundai Starex соли бароишуш 2000 аст. фурӯш дизеле объем мотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин соз аст. гуфтаги кампа мелчовка чӣ кор дорад. гуфтаги дӯстон нагуфтияд аниқ. ба телефон мефаҳмонам. гуфтаги мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтаги дигар ҳама ҷои мошин 100% кадом я мелчовка корам дорад. гуфтаги рақамошон дар поёни видео дӯстони аст. агар кадомитон харидор бошад метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада хитон гирем. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатии мо бадони азиз якта дигар Opel Astra F хатчбек соли бароишуш 1997 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. гуфтаги соҳибшон баллонош ҳаста 70% хадавой дорад. задаги пӯшидагӣ надорад. мошин 100% гуфтаги нашод хуҷҷат яки танировка ягон чи маълумот равон кардагӣ нест. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтаги фақат одамои харидор занг зана бо муомила мекунем. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз агар кадом метавонед харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. лайкотона дар яғда лайкотон намоед дӯстон. видеонавори моро падиса кунед. чӣ мошине ки дар дар комментария нависед мо пешкаштон мекунем. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатӣ Daewoo Nexia дӯстон соли бароишуш 1996 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин
камтурак рӯи капоташда кор дорофтага хай хоҳед мекунед нахоҳед намекунед дигар ҳамаҷур 100%, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, аккумулятораш 90, баллонош 70%, гази таблетка дорад, мошин дигар ҳамаҷурш как надаёфтага соҳибшон фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем гуфтага ва вариантҳои алишия ҳам дорад, метавонед пешниҳод кунед. Мошин дар Душанбе қарор дорад, рақамҳояшон дар поёни видео дӯстон метавонед занг зад маълумоти пурраша гиред. 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Mercedes-Benz C-класс як таи дига ҳастад. Соли бароишуш 1999 солаи 34 бензин газ дорад, кор мекунад. Объеми мотораш 1.8 литрае. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. ҳуҷҷатош то моҳи ноябре хадавой кардагӣ, колонкаҳои самбуфер, салон кожни, магнитофон, блютуз. мақсад мошина барои худам тайёр кардагӣ гуфтага мошин как надай беҳтаринае. баллонош ҳамаш 100%, хадавой дорад. хай дигар маълумоти пурраша худтон мегиред. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 53000 сомонӣ, дигар арзон намекунем гуфтага нархи ахиронша. хай рақамҳояшон ҳастад, бо дигар маълумотшон мегиред. марҳамат. 14 мошини фурӯшӣ. 14 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз бардорне ки хоҳиш кардам ки дайво тико монед, сояне ки состоянии беҳтаринша ёфтем. бардорон соли бароишуш 1996 солаи 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 1 литри парастоя, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин беҳади бад зурае. моторош, коробка ҳамаш 100% ҳуҷҷат, ҳамашон қоидави электропакет ҳастад. дари пешаш мошин зиндагӣ пӯшидагӣ надорад, баллонош яъне ки навай қариб хадавой дорад. дигар маълумоти пурраш бо телефон мошин дар шаҳри Хурҷанд қарор дорад. айни ҳол фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем гуфтага рақамҳояшон дар поёни видео, бо арзон ҳам мекунем, беҳуда занг назанам гуфтага. дӯстон ин буд 14 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.